молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват. дуруд сомиёни гиромӣ, сирри комёбиҳои ширкатро намешавад ки 1, 2, 3 ва ё анд гуфт. дар ин ҷо омилу сабабҳои комёбӣ метавонад зиёд бошад ва ба ҳамдигар на вобаставу на алоқаманд. яъне махсус як тавсия ва ё як дастуре ҳам ки ҳатман боиси муваффақшавии ширкат мешавад шояд вуҷуд надорад. раванди ба комёбӣ расидани ширкат ҳам мисли як ҷараёни эҷодӣ аст. агар касе фикр кунад ки шабонарӯзӣ хоб нарафта дар ҷои кор будан боиси машҳур шудани ширкат мешавад, ин ҳам нодуруст аст. дар ин нашр ман мехостам ки 3 асрори ширкатҳои машҳурро ба шумо бигӯям. умедворам ки мақбул бошад ва омӯзанда. рушди ширкатҳо тавре ки қоида аст зина ба зина сурат мегирад ва ҳеҷ мумкин нест ки ҳамеша дар қулаи аз ҳама баланди тиҷорат бошӣ. инро бояд соҳибкорон дарк кунанд ва ҳамон вақте ки каме ноомадро эҳсос мекунанд ва ё корашон ба тавре ки интизор аст пеш намераванд, дарҳол роҳ афтода нашаванд. вале бо риояи ин гуна қоидаҳо ки ин ҷо фақат 3 тои онро баён месозем, эҳтимоли муваффақият бештар хоҳад шуд. ин 3 қоида, сир ё омил чунин аст: ширкат бояд миссияи мушаххасе дошта бошад. дуюм, дар ширкат бояд арзишҳо мавҷуд бошад ва мавриди эҳтиром қарор бигирад. сеюм, дар ширкат бояд фарҳанги баланди корпоративӣ ҳукмфармо бошад. яъне миссия, арзишҳо ва фарҳанги корпоративӣ. ба назар чунин мерасад ки осону саҳл аст, аммо ин тавр нест. агар ки комёбӣ ва муваффақияти ширкат аз ин 3 омил вобаста бошад, пас ширкату коргоҳҳои намуваффақ ва муфлис маълум мешавад ки ҳамин 3 омилро ба назар нагирифтанд ва ё риоя накарданд. дар мавриди ҳар сеи ин кӯтоҳакак суҳбат мекунем. миссияи ширкат ҳатман бояд миссия, вазифа, рисолат ва мақсад дошта бошад. бе ин намешавад. бе ин мисли он аст ки шумо рафта истодед, вале худатон намедонед ки ба куҷо. агар сарватмандону соҳибкорони муфлисшударо росташро бигӯянд, яке аз сабабҳои муваффақ нашуданашон набудани ҳамин миссия дар ширкати онҳо аст ё будану ба эътибор нагирифтани он. тасаввур кунед ки дар замони қадим киштиҳо дар баҳрҳо шино карда барои ҳаракат ва роҳравӣ ситораҳоро истифода мебурданд. савол медиҳам, он киштӣ метавонист ки бе ситораҳо шино кунад? албатта метавонист, вале то куҷо шино карданаш муҳим буд. ширкатҳо ҳам бе миссияи мушаххасе метавонанд албатта вуҷуд дошта бошанд, вале бардавомии роҳашон ба гумон аст. миссия як мақсади глобалӣ аст ки барои расидан ба он ба кормандон илҳому таҳрик медиҳад. ҳолатҳое ҳам ҳаст ки худи миссия пештар аз ширкат ба дунё меояд. хуб нест агар ширкат миссияи мушаххасе надорад. ва чанд карати дигар бад аст агар миссияи коргоҳу ширкат нодурусту нохубу ғайривоқеӣ бошад. миссияи коргоҳу ширкатро ҳама то оддитарин корманд бояд донанду дарк кунанду фаҳманд. мақсадҳо дар ҷои корӣ ба хотири рушди коргоҳ бояд ки ба ҳама фаҳмо бошад. ҳама баробар бояд ки ба расидан ба комёбӣ талош кунанд. ҳама бояд донад ки бо комёбии бештари ширкат вазъи зиндагии ӯ боз ҳам хубтару беҳтар мешавад. он гоҳ кор ранги дигар мегирад. арзишҳо онҳо ҳам аз оғози таъсиси ширкат бояд бошанд. доштани мизоҷу муштарию харидор як тарафи масъала аст. доштани арзишҳо дар дохили коргоҳу ширкат ин як паҳлӯи дигари муҳим барои шумо аст. масалан, авлавият додан ба нигоҳ, назар ва хоҳиши муштарӣ. муносибати беқоғаз бо муштарӣ метавонад аз ҷумлаи ҳамон арзишҳое бошад ки коргоҳу ширкатро ба комёбӣ бирасонад. агар миссияи ширкатро таҳкурсии бино гӯем, арзишҳоро мешавад ки хиштҳои иморат гуфт. набудани арзишҳо ва ё риоя нашудани онҳо имрӯз не пагоҳ ё як рӯзи дигар боиси нокомӣ дар ширкату коргоҳ мешавад. арзишҳои коргоҳро баробари ба кор қабул кардани одамони нав ҳатман ба онҳо фаҳмонед. барои мисол, агар ширкати шумо дар заминаи арзишҳои муҳиме чун муносиботи хайрхоҳона бо муштарӣ, ҳалли комилан ҳама талаби ӯ, ғамхорӣ ба мизоҷон ташкил шуда ва амал мекунад, беҳтар аст барои халал наёфтани ҳамин арзишҳо аз ҳамкорӣ бо кормандони дағалу бадгуфтор парҳез кунед. ин фақат як мисол буд. фарҳанги корпоративӣ. мо аллакай гуфтем ки миссия таҳкурсӣ асту арзишҳо хиштҳои бино. акнун фарҳанги корпоративиро мешавад ки семент гуфт. он барои васли ду чиз кӯмак мекунад. дар ширкат либосу рангу бархурди фарқкунанда доштан фақат ба манфиати кор аст. бояд шумо ҳамчун роҳбар ҳамин гуна шароит ва имконро фароҳам оваред ки корманд аз он ки ҳамин ҷо кор мекунад ифтихор кунад. ҳамин чиз боиси нуфузи бештари ширкату коргоҳи шумо мешавад. фарҳанги корпоративӣ на фақат ручкаи номи ширкат навишта шуда, либоси якхела ва кадом атрибути дигар аст. ин як ҷузъи хурдакаки фарҳанги корпоративӣ аст. қисмати бештару асосӣ дар майнаву дар дили кормандони шумо аст.
саид сохтани коллективи корӣ нишони кордонӣ ва донишу саводи кофии роҳбар аст. ба ҳар роҳу восита шумо бояд талош кунед ки дар коллектив ҷудои андозӣ, тақсимшавӣ, душманӣ ва мисли инҳо ҷой наёбад. арзишҳо ва фарҳанги корпоративӣ замина мегузорад ки корманди шумо рушд кунад ва пеш биравад. ин бошад ба рушди ширкати шумо мерасонад. мо дар ин нашр дар мавриди 3 асрори ширкатҳои машҳуру пешрафта гуфтем. Субҳон Ҷалилов будам. саломат бошед. молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват.